Салому алейкум бародарони азиз, салому алейкум подписчикои канали Қурбонов. Дар имрӯза видео оиди мошинҳое ки бо тариқи кредитӣ фурӯхта мешаванд ҳамсуҳбат мешем. Дар канал обуна шавед. Аз дастгириятон миннатдорем. Саломат бошед. ассалому алайкум муҳоҷирони муҳтарами тоҷикистониён. Акнун шумо метавонед бо автомобилҳои қулаи бехатар бо нархҳои арзон аз шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург ба Тоҷикистон биравед. Ба шумо роҳи сафед. мошини аввале ки мо ба фурӯш мондаем ин Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2013, объёми мотораш 3.5, гази евро 4 задагиай заводской, пробегаш 29 000 км, коробка механическая, нарх 156 000 сомонӣ. Агар шумо бо тариқи кредитӣ харидорӣ кунед, ҳар моҳ 4639 сомонӣ месупоред. телефон барои тамос 88 888 888 6. Toyota Yaris соли бароришаш 2014, объёми мотораш 1.5, бензини холия, газ задагӣ нест, пробегаш 70 000 км, коробка автомат, нархаш 133 000 сомонӣ. агар бо тариқи кредитӣ харидорӣ намоед, ҳар моҳ бо арзиши 3955 сомонӣ месупоред. телефон барои тамос 901 61 0070 метавонед занг занед. Pradо соли бароришаш соли 2005, объёми мотор 2.7, дизел, пробег 170 000 км, коробка автомат, нарх 150 000 сомонӣ. агар бо тариқи кредитӣ харидорӣ намоед, ҳар моҳ бо арзиши 4471 сомонӣ месупоред. телефон барои тамос 880 588 888 метавонед занг занед. Toyota Corolla соли бароришаш 2004, мотораш 1.3, бензини холия, газ задагӣ нест, пробег 135 000 км, коробка механическая, нарх 50 000 сомонӣ. агар бо тариқи кредитӣ харидорӣ намоед, ҳар моҳ бо арзиши 1486 сомонӣ месупоред. телефон барои тамос 907 78 05 75 метавонед бо ин рақамҳо занг занед. Toyota Camry соли бароришаш соли 2008, объёми мотор 2.4, газ бензин задагӣ, пробегаш 145 000 км, коробка механическая, нарх 100 000 сомонӣ. агар бо тариқи кредитӣ харидорӣ намоед, бо арзиши 10706 сомон ҳар моҳ месупоред. телефон барои тамос 936 00 18 28 метавонед занг занед. Toyota Corolla соли бароришаш 2008, объёми мотор 1.8, газ бензин, пробег 145 000 км, коробка автомат, нарх 72 000 сомонӣ, бо тариқи кредитӣ 2141 сомон. телефон барои тамос 904 47 47 23 метавонед занг занед.
Prado соли бароришиш 2008 объёми мотор 2.7 газ бензин пробег 740 000 километр коробка автомат нарх 175 000 сомонӣ агар бо тариқи кредитӣ харидорӣ намоед ҳар моҳ 5204 сомон меспоред. Телефон барои тамос 953 0004 метавонед занг занед. Toyota Yaris соли бароришиш соли 2006 объёми мотор 1.3 бензини холияи газзадагӣ нест пробег 33777 километр коробка автомат нарх 75 000 сомонӣ агар бо тариқи кредитӣ харидорӣ намоед ҳар моҳ 2230 сомон меспоред. Телефон барои тамос 919 79 69 79 метавонед занг занед. Toyota Camry соли бароришиш 2011 объёми мотор 2.4 бензини холия газзадагӣ нест пробег 3000 километр коробка механическая нарх 121 000 сомонӣ бо тариқи кредитӣ 3613 000 сомон. Телефон барои тамос 934 522 288 метавонед занг занед. Toyota Corolla соли бароришиш 2011 объёми мотор 1.8 бензини холияи газзадагӣ нест пробег 135 000 километр коробка автомат нарх 115 000 сомон бо тариқи кредитӣ 3419 сомон ҳар моҳ меспоред. Телефон барои тамос 907 69 40 40 метавонед занг занед.